ба молу гов раҳм намекунӣ. Ана бибинед бародаро, имрӯз +1 салафан полни тоза шид. Ана хеле кам-кам шукуфа дора ва ҳар танаш намастай. Ира махсус уколай. Бале ду намуд хитоӣ мешава, расистский. Биогомус дорем. Биогомус ки бениҳоят кору фаъолияташ зурай. Дар ҳамин хунукӣ ҳам ана бисёр бародаро ҳаминҷа савол додаган баъзе чизое ки мо гуфтем ба нофаҳмои барои бинандагон. ҳаминҷа савол додан, кӯшиш кардем ки навори дуюм саволои шуморо посух гардонем. Таблеткаш намешава. чакагӣ мерезӣ. Мо нақша мемонем ки мақсад бояд 100 рӯза бурорем. Бинандагони азиз, бозам рӯзи шумо бахайр бошад. Дӯстон, ин дуюм навори мо мешава аз ана макони усалао. Дирӯз навор карда пешниҳод карда будем. 50 000 зиёда аз 50 000 просмотр гирифтага. Саволои гуногун пайдо шидага. Хостем ҳамун саволоро оддӣ карда боз барои шумо фаҳмонем дӯстони азиз. Ва як саволи асосӣ ҳамин як чанд бародар навист ки ин канали ки аст, чи аст. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш, инам канали нави мо аст. ҳатман бародаро, касе ки ҳамин наворро тамошо мекуна, ҳатман дар канал подписатсия кунед ва барои пешрафти кори мо як дона лайк бимонед, ягон комментарияи хубам бинависед. Ва дӯстони азиз, саволот чунин буд. Дар инҷа як чанд бародар савол додагие ки комишки даандардай. Мо дар бораи даандард гап задем. Баъд яшур мегану бисёр ном мегирани касала. Мо барои оддӣ кардан фаҳмондан медонам наворои моро аксарият зано ҳам тамошо мекунанд. ҳозир бисёранд, кӯдакҳое ҳастанд, ба гов-мол меҳр доранд, ҳавас доранд. ба ҳамин хотир мо оддӣ карда мефаҳмонем ки ҳамаи бинанда бифаҳма. ҳозир касе ки хела вақт гов-мол қати кор дора, мақсад яшур бугӯй мефаҳма. одаме ки навкор шидагиян намедонанд. Ба ҳамин хотир мо даандард гуфтем. дар ҳақиқат даандард и оддӣ ҳама одаме ки тамоман гов-мол да кор надора, даандард ки гуфтим мефаҳма ки ҳам даанаш ягон ярра мешава, ягон чӣ мешава. ана дӯстони азиз, ҳамин даандарда як чанд бародар навистагия ки комиш ки даандард шидагия ай оғил буги дига ҷо бар мақсад. ҳами хеле гуфтагиян вақте даандард омад монанди гриппай. ҳами атрофда ки шид дига аю рай грез нест бародаро. мешидагиш мешава, ҳами байнда ҳолате мешава ки анамҷа сетай бар ба бар. байнгиш ҳоли нашидай. Я та улавгӣ мешава, я та илавгӣ. ҳами байнгиш иммунитетш ба қувватӣ мекуна ё ягон организмш ба қуввата тамоман намешава ҳамун чиза. Даандард тамоман намешава. Ё ки ҳолате мешава ки ҳамин мешавад, як суткада мегзарона. Ана ҳаминҷа ай ҳама вазнин анаму зардакай. ҳаму 18 та гусала бастагия ҳаминҷа бародаро. ай ҳама вазнинеш анаму зардай ки бениҳоят вазнина. Ина баргиҳо шидагиян не ки хӯрокшона мехӯранд ё иншоалло ки сабуктар мегзаронанд нисбат ба ӯ. баъд вақте ки уна ай оғил мегирем мебарем дига ҷо, аллакай ӯ касал омадагия бод қатӣ мерава. дар ҳаминҷа мешидагиш либоиш тамом мешава, дига ӯ рои грез нест. я та илавда шидагия ҳолате мешава ки я тага улав мешава, я та айбайн мешава. ин падрият мақсад ки аялав намегзара, намерава, бод қатӣ мерава. ҳолате мешава ки як сатил қатӣ ҳама ина об метем, об метим мақсад ҳаму касалӣ мехӯра, аяла об дода рафтан мегирӣ, баргиш не, иш не, чандта мебинӣ ки охиронаш бошидагиай. ӯ значит ки ай сатил ай хӯрок нест, бод қатӣ мерава бародаро. ана ин савол ҳамин хел ҷавоб дода мешавад. баъд дар бораи як чанд бародари дига ҳам навистай ки оби гарм битен, шумо ба моло инсоф дорен, раҳм дорен, надорен, ба молу гов раҳм намекунӣ. ана бибинед бародаро, имрӯз +1 салафан полни тоза шид. ях нест. дирӯз ҳаминҷа ним сантиметр ях буд. оли тамошо кунед давоми наворда ма дирӯз хунара навор кардагим ки шишҳои хунада қариб 1 сантиметр ях аясин дурун. ана ба фирма аксарияти бародаро ира алака ҳисоб кардан 18 та ҷои баста. ҳаминҷа мо 18 гусала бастагем. шукронаи худо 2 та оғили дига ӯ тарафта ҳамхелиай. ятш 17 та, ятш 18 та мебара. хаяк пур нестану. як 15-16 та дига уҷа говай. агар ҳама ҳамин 1 сатили об бихӯранд, ҳамин тарафш фақат ҳамин тараф 1 сатили об ки бихӯранд 18 сатил об мешавад. имконияти ира гарм кардан надорем бародарҷон. мо ҳам инсоне мехоҳем ки мақсад аи фоида ба даст меорем, хуб меҳнат кунем. кадом роиш ки осонай барои мо ё ки ҳамун рои осон мекунем ки ҳамин мол азоб накаша, мо тезтар фоида бинем. дар деҳот зиндагӣ мекунем, имконияти гарм кардани об нест муда.
ана агар имконият ки боша мақсад ки гарм карда оба метем. Баъд бисёр бародаро боз навистанд ки говои ту гишнаҳанд. Ана дар ҳақиқат гишна метованд ба чӣ хотир? И ҳайвона и ақл надора. Агар сараш битӣ бародар, ҳамин заводи кинҷода дар сараш битӣ, 1 соат ё 2 соат пас мерай мекушиш. Дига илоҷ надорӣ. Ба чӣ хотир? И ақли серкунӣ надора. Полни мехӯра, то кафиданша мехӯра. Вақти иштиёда омад. Ба ҳамин хотир норма қатъи ҳамаи ҳисобасад дора. Ман як рӯзда чанд қа расход мекунам, бояд чанд қа фоида бинам. ҳамаи ҳисобасад дора бародаро. Мо дар навор гуфтем ки гусалои 3000 сар кардагӣ то 5500 то 5800 бародаро. ним кило ай ним кило кунҷора сар кардагӣ. Гусалои майда ним кило омадагӣ калонош 1 ним кило. Одами мефаҳмидагӣ ҳамуҷа сраза медона ки чанд сумаш бояд чанд қа бихӯра. Боз ҳамин бисёр савол додагиянд ки 3000-ра чанд қа метӣ, 5000-раша чанд қа метӣ. Ана бародаро, ай 3000 то 5500. Хӯрокаш ай ним кило то 1 ним килора. ана ки хитом бизанем биброрем. Дига ҳар як кадом ира дар комментария мақсад як хел ҷавобое мешавад ки дар комментария бояд як рӯи варақ ҳама ҷавоб бинависам. У хеле вақт нестай. Баъд WhatsApp-и мо ҳастай бародаро. Касе ки саволи муҳим дора WhatsApp да бинависен, иншоалло ба вақти ёфтагимон мо ҷавоб мегардонем. Дар ҳақиқати хел гишна метованд, лекин норма дора. ҳам нормаша мети тамом то бегара бо ҳамин рост места чих карда нигоҳ карда. Баъд барои тайпошон гуфтем ки оли аққурат менависанд. касе ки пеш ҳамун сухана гуфтан успед кардагия аққуратча навистагия. Касе ки сухана ки гуфтем баъд пасон дигар нанавистанд. ино ҳайвонанд, гованд. саҳар меом мегумшон ки наринен меринанд. бега мием мегимшин мефаҳмонемшин ки наринен меринанд. намефаҳманд гапа. ҳамин як хелта 1000 бор мегем ки комментария баъд нанависен, навиштестен менависен. ё ҳайвона намефаҳмад. қолинам партои дар тай пош мерина, ҷазираш мекунад, паласам партои чизе ки боша. ако як одам намегира лапоткара ай сар то бегара дар болои сари ҳамино беста ридагиша тоза куна. не бародаро, вақти соат дора. саҳар меробанд тоза мекунанд, бега меробанд. ҳар як кор айрӯи нақш. савол доданд ки чӣ қадар местанд, чанд моҳ местанд. ана бародарои азиз, мо дирӯз гуфтем ки вобаста иқлиму инҷа саломатӣ ва ҳамаи рол бозӣ мекунад. мо нақша мемонем ки мақсад бояд 100 рӯзда бирорем, намешавад 100 рӯзда. мумкин 120 рӯз бикаша, мумкин 80 рӯз бикаша. ҳамин хел бозӣ мекунад бародаро. точна ира ҳеҷ кас гуфтан наметавонад. мо нақшамон мисол ҳозир точна аниқ нест ки ман 100 рӯзда мебирорам ё ки баъд ба иди қурбона гуфтагиам бисёр бародаро ки то иди қурбона ман ки ба иди қурбона ҳами мумкин аст 3-4таш бишавад. Дига ино намешавад. ёши баданд. барои қурбонӣ 2 сола бояд боша. ино ҳамаш гусалаанд бародаро. як бародари дига бениҳоят дуои хубам додагиай. ҳазор раҳмати худо ба шумоам бародарҷон. аммо дуои кардагитон ба шумоам ҳам хел дуо додагиай ки мақсад гуфтӣ ки қатъи додаром мекунам, хирсанд чидам. дӯстони азиз, қатъи додаром кори якҷоя ҳама худӣ бениҳоят баракатиш дигай. кори якҷоя зурай. додаромам ай худшон доранд. шукронаи худо якта иш дорад, сета уш дорад дар ӯ тараф бастагӣ. баъд як додарам бисёр зурайда. говои мора кунҷораи камета ай хича зиёд. сангалӣ меган. бисёр ҳамин феълиш аҷоиб буд. фархор ба пеш мега бо. ҳами хай иҷозатшон додагиам. ман хирсанд мешавам ки пеш ай молои моро баровардан аввал молои ё тайёр шава ки дилшон гарм шава. дилшон гарм шавада ҳамин кора ай сидқи дил кунанд. ҳамин камерачиш камкам мурданбоб ай намекунад, на ба худша мекунад, на ба мора мекунад. ғайри кори кардагишон молу гови худшона нигоҳ кардан бо ойлик ҳам доранд. ойлик ҳам мегиранд, лекин бо ақорат мекунанд. лекин иш тамоман сустай кору боруш. ҳамин камерачиш ҳоли нишонтон метам. ана иҷа баъд бародарои азиз, биогомус дорем. биогомус ки бениҳоят кору фаъолияташ зурай. дар ҳамин хунукиам ана клионка рафтагӣ то болош ҳам хел маҳкам кардагием ки дар хунукӣ хунук нахӯранд, кор кунанд. ана иҷои на шав биромадагӣ имрӯз ки гарм кард ай дина бегаҳ гармиай. ина болоо да биромай хурдай вақти рӯшноӣ мерасаш даро дурун медрояд. температураи дурун ози аҷоибутай. ҳамин хел боша иншоалло ки моло тез рост мешаванд. ана хунукӣ да бисёр ғам доданд. хако хунукӣ фоида дора ба он шарте ки берун хунук бошаву дуруна гарм нигоҳ кунӣ, мол тез фарбӣ мешавад. ана ҳози ҳамин температура аҷоибутай.
خلاص همه خیلی دوستان عزیز دستگیری کنید، کسی لایک نموده یه دونه لایک بزنید. برای همه بردباری خواهانم باز کجای شکی نفهمیدید برادرها حتما نویسید، ما کوشش میکنیم که به سوال شما پاسخ گردانیم. دوستان عزیز ما درباره اوکول برادرها بسیار سوال دادن. حاضر فقط اوکول چیه؟ یک اوکول گذراندگیم، همین بستن بود میکنیم. ممکن ایامی لو بستن اکثر کنیم تو لو ممکن 10 روز 15 روز بکشه. مقصد همه میره یک خیل میخریم بعد یک چیز قطعی دورو اوکولش کرده رفتن میگیریم. پیش ای برفو ما اسپیت کردیم اوکولی اینورمک کردیم برای شو خی دلجگرش دام رودو دا کرم پرم باشه فایده داره. همونا گذراندیم خیلی برف زد. نوبتی چیز بود کریمجگر، دوروی کریمجگر را باید میریختیم. کریمجگر حتما کسی که دودنی برادر تابلت کش نمیشوه، چکگی میریزی. همو چکگی را باید میریختیم و خیلی کم کم شکوفه داره و هر تنش نمسته. ایرا مخصوص اوکولای ایده برادر LTF 130 میزنیم моментально نابودش میکنه. انمی LTF 130 برادر کسی در سر کار داره با همین کارو وقتی همین گپا را که گفتیم نویسته بگیرید برادرها که در کار میشود. LTF 120 میزنیم همین خورش میره ان شاء الله که نابود میکنه. هر یک دورو را روی هم نمیزنیم. 3 روز اقلا یا اوکول کردن تا اوکول دیگه را 3 روز باید بگذره. ما خنکی بچه دیگه یگان توش نکردیم خیش LTF میزنیم نابود میشوه. دوروی کریمجگر را گفتیم چکگی دادن در کار. دوروی شراب کسی که کردنی برادر ای جاییس اینورمکت یک زنگ زد که در یک نوار گفتگی که دو نموده نیست یک نموده اینورمکت فقط اینورمکت میشوه. او سوال داد که دو نام گفتگی نام دیگرش چیه؟ هر دوش هم اینورمکت میشوه. بله دو نمود خیتویی میشوه راسیسکی را اگر بر وقتتر پیش شجاع گرفتن بر وقت کول کنی راسیسکیش خوبه که 2 روز 28 روز دستوید میکنه تا یک ماه. خیتویش моментально тай пуста пан мешава мекиша. خیتویی را در گردن тай пуста اوکول میکنی راسیسکی را رونی پودا برادر گوشت اوکول میکنی. بعد نقشه دا برای خنوکی اوکول نبود خیلی خنوکی که وزمین اومد حتما اوکول میکنیم برادر. برای خنوکی پین استرپ نیتوکس هسته باز اکسیتت هسته امینو هر سهش یا نموچه حتما گذراندن در کار که این سال خنوکی بعد اومد. برای فربکنی برای ایش اوش دیگه برادر یگان اوکولی که مولا فربی میکنه همو اوکولا نامش کنجوره ایمای برادر سلامتیش درست میکنی فقط ام میتی فربی میشود. دیگه یگان اوکولی نمیدونم ما توضیح را ندیدیم که مولا فربی کنه به یگان چیز بیر از خود میکنیم مول فربی میشود. مولتی ویتامین پلوس یگان بار اوکول میکنیم و ویتامین استخوان با قوت میکنه وزن وزن میکنه فربی کنیده نه. انا خیلی برادر عزیزی من